Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон, ҳамватанони азиз. Умедворам, ки сиҳату саломатен. Дар куҷое бошен, дар паноҳи Худованд бошен. Бародарон, хоҳарон, чӣ хеле ки шумо медонед, бародари мо Дамир касалай. Хайр бурга. Ассалому алайкум. Ина, бародари мо касалай. Ҳозир мо мепурсем ира, чӣ касалӣ дорад, чӣ дард мекунад. Хай, ҳозир и ама мегӯяд. Ба якумин ман шумода нишон медиҳам, ки ами документальный, полностью қонуну қоида қати. Ина, бародаро, онҷо документҳоро нишон медиҳам полностью. Ина, бародар, номаш чи? Ина, рентген. Ина, ҳама чи астай. Ина, ҳама чи астай. Ина, бумага, полностью сурата мегирам, просто ами як бор нишон медиҳам. Ина, бародаро, ана бумага, полностью қонуну қоида қати, чизе ки духтуро навистагиян, гуфтагиян, ҳама чи аста. Ина, полностью қонуну қоида қати. Ина, ина, ҳама чи аста. Ҳай, ҳозир ба бародари мо Дамир савол метиҳам, мепурсем, чӣ дард мекунад, чанд моҳ дар ҷо можно. Дамирҷон, айти чӣ дард мекунад? Подробно просто ами бародарода бугӯ, ки иншоаллоҳ мо ҳамун пула ҷамъ мекунем полностью. Ами видеоро полностью дар Ютубу, дар ҳама ҷо блогерода мегӯям, ки добавить бикунанд. Ҳамун ҷода чӣ дард мекунад, брат? Ма костный туберкулёзум, сета позвоночникам пӯсидагиае. Ами духтуро гуфтанд, ки лечение мекунем, агар лечение қадсоз шавад, 2 моҳ лечение мекунем, мебинем, агар ами лечение қадсоз шавад, соз мешавад, нашавад, оператсия мекунем. Хайна, чанд моҳ бояд дар ин ҷо лечение мекунӣ? Общий, короче, 8 моҳ лечение дорам. 8 моҳ лечение дорӣ? 8 моҳ лечение. Ина, 8 моҳ лечение дорӣ. Хай, дар ин 8 моҳ бояд, чӣ мегӯянд, дору, ҳамин таблетка маблетка, ба фикри ман, хид мегирӣ. Ама ҳамаш платный, ама туберкулёз аст, уна рецептум ҳамиҷа ҳастанд. Айна, хайна, бародар, ҳозир хестан вообще наметавонӣ? Хестан метавонам, ака, нами мехезам, намиҷа фақат ҳоҷат мерам, тамом. Миён, по ама дард мекунад? Миёну по дард. Хайна, бародаро, хитона медонед, ки ина хичона ина шунидед, и бародар мегӯяд, ки касалӣ чӣ гуфти? Костный туберкулёз. Ина, ина, ама пусидагиай гуфт, 8 моҳ лечение дорад. Бародаро, хоҳаро, ина, хай, мо ҷамъ кардем почти та, бародаро. Ина, имрӯз гуфта, ки мо 100 000 бояд ҳамин рӯз ҷамъ мешавад. Общий пул мода 250 000 рубле, фаҳмихел, 250 000 рубле. Ина, 250 почти та ина ҷамъ кардем. Ина, бародаро, 100 000 ҷамъ кардем, 150 000 дигар мондагӣ. Бародаро, хоҳаро, ҳама мардуми Тоҷикистон, илтимос шуморо мекунем, ки биё ами бародара тоқа намонем, ки и хичона тоқа ҳис накунад. Мо ами дунё дурӯзае, мо намефаҳмем, ки пага чӣ мешавад. Мо застрахованы нестем. Имрӯз ҳастем, пага намедонам чӣ мешавад. Шукри Худо, ки мо амин рӯз то амин рӯз зиндагӣ кардем, ҳастем. Мо бояд ами бародара хизмат бикунем. Ама каса ами видеоро до конца тамошо кунед, ами видеоро поделиться кунед, ки то ки ама мардум бинад. 10 рубли, 20 рубли ами карта роҳӣ кунед. Касе ки ами 10 рубле, 20 рубле, 1000 рубле партояд, Худованд бисёртарш кунад дами вақти Рамазон. Бародар, хайна, чӣ гуфтани доред дами барои подписчикҳо, барои мардуми ниёзманди Тоҷикистон чӣ гуфтани доред? Хай, барои мардум чӣ мегӯм? Раҳмат мегӯм, касе дастгирӣ мекунад, Худованду бошад, кунад. Хайр, бо иншолло мехезем, ба по мехезем, бо мо дар хизматем. Мошаллоҳ. Хайна, бародар, ҳозир, брат, ами 250 000-ра ҷамъ мекунем. Иншоллоҳ, следующий раз пул хати меояд. 250 000-ра ҷамъ мекунем, иншоллоҳ, пага следующий раз пул хати меоем, бародара хурсанд мекунем. 8 моҳ хитона медонед, ки дар ин ҷо таблеткаву хай, амма доруҳоро пул хати мегирад. 2 моҳ дар инҷа, 6 моҳ дар хона. Эна, бародаро, барои ами пула тезтар ҷамъ кунем, ки иам тезтар бихезад, иншоллоҳ. Бо ами Хайрша иам худша мекунад. Хай, бародаро, касе ки хоҳишманд аст, ки меояд бародара, чӣ хабаргирӣ, больница дар тарафи чӣ буд, Колхозобод, номаш чи, номаш больница чи, туберкулёзный, тарафи пивзавод, ами тараф биёед. Касе ки хоҳишманд аст, и маҷбурӣ нестай. И брата як хабаргирӣ гиред, ами брат як дуо кунед, иншоллоҳ и брати мо сиҳат мешавад. Хай, дальше больше барои мардуми ниёзманд успех хоҳишмандам. Худованд шумода баракат бидиҳад. Ҳастем, иншоллоҳ, ами брата хизмат мекунем. Худо ҳофиз, бо мо бошед, бародаро.